духтаракон халатҳои тобистона мепурсен. Марҳамат, халатҳои тобистонатон нишон метавам. Баъд инчунин пижамаву пинюару такпӯшои хушромадагӣ. Албатта ки аз мағозаи Victoria's Secret машмуда имрӯз навор гирифта ҳатман нархош кати мефаҳмонам. Бозори Корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза мешава. Ряди магазинои шишагӣ. Ҳана магазини Victoria's Secret. Ҳозир мераем аз наздик машмуда нишон метавам. Бисёриё ба ҳар ҳол намеёбанд. Ҳар дафъае ки ман навор мегирам аз берун нишон метавам. Бисёриё намеёбанд магазина. Барои ҳавай ҳам имрӯзам машмуда аз берун суроғаша пурра пешниҳод кардастам. Хулоса айна дидена духтаро ряди магазинои шишагӣ. Ҳозир аз наздик мерем. Чанд қабуракҳои эксклюзив омадагай ҳамаша дар афти навор хушрӯ карда нишон метавам. Ина марҳамат нигоҳ кунед. Беҳад халатҳои турецкӣ хушромадагиай тобистона, ана хел халатҳои Бишкек омадагиай, ҳам двойкаш, ҳам халатҳои фасонош паплинакҳои хушромадагиай. Хулоса нигоҳ кунед. 126 магазини Victoria's Secret. Ҳозир дохил мегардем. Ака аз дохил бинен духтаро ва ира бинен. Ҳам қадар буракҳои эксклюзив бисёр доранд. Мана тамоми намуди пижамаву пинюар, костюмчико ҳама чӣ доранд дар иҷа. Инаи тигракушон бо нав омадай духтаро. Сердечка кати хушрӯа. Эй, купальника ё ки ваяй? Не, вай тани живатая. Ха, зура. Ина бо чанд модела ки нав духтаро дидена? Беҳад ина Аладдин дар курайтуна Жасмин. Чанд моделиш омадагия. Ина небулаҳои турецки оригинал, такпӯш, вай комплект. 1000 намуд қариб комплектай бора бинен чихо бисёрай якта ба якта нишон дода намешавад. Шумо биёен. Размерои калон мепурсан, размерои балишмерка беҳад зиёд овардаган. Марҳамат ина биёен аз наздик бинен. Омада наметонен, рақамо ҳаст, нависен, доставкатон мекунан. Мана духтаро хушрӯгиша бинен охе. Ина охи духтаро дидена бори новинка боз омадагиай. Марҳамат каседа дар корай халатҳои тобистонаи сабука ки бори Бишкек. Нархаш бошад глакша бинен чихо хушрӯ. Нархаш боша 70 сомон. Чанда размери хушрӯ омадагиай, глакҳои фасон омадагиай. То чанда буд размераш? То 62 размери то 58. Ина марҳамат каседа дар корай. Ҳамха материалаш зурай ваяй пахтаги тоза бори Бишкек. Мана марҳамат ин хай сердечкаи вайшам аст агарошкая. Мана бинен чихо хушрӯчай ай пеш ай ҷои ботай. Ина тигр мехоҳен, мисол горошек чанд намуд мехоҳен ё ки на рамашка биёен дар мағозаи Victoria's Secret. Анамино ҳамаш 70 сомонӣ. Халатҳои фасонаки тобистона то 58 размер доранд. Мана марҳамат метавонен дархост кунен, доставкатон мекунан ё ки биёен. Бозори Корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 126 магазин. Дидена духтаро чихе интихоб зиёд омадагиай. Духтаро киртои тигр мегуфтен навор доштам. Ина марҳамат халатошам омад тигровкара беҳад хушрӯчаян. Халату почаш тобистона ваяя материалаш майчняй майчняи фасонай гилша бинен чихо гили хушрӯ. Ази бо дига цветам ҳастай. Размераш боша то чандай? То 60 размер дора. Ина марҳамат каседа дар корай гилча майдаш ҳастай. Ина тигровка ҳастай. Анаи моделако ҳастай. Нархошон 150 сомон. Сифати зури зуруш. Мана марҳамат ина вайшам мастай тигршам ирангиш. Нигоҳ кунед. Эчхе глош хушрӯ духтаро нигоҳ кунед. Фасон на болобдагӣ бо тигри вай дошта диден дига модел. Хулоса динем то болора ҳамаш то 60 размер аста. Глоша нигоҳ кунед ва як глои Туркия ком хеле хулоса фасони бад ҳамаги 150 сомон. Халату бруки тобистона майчни. Ино ҳеч намешаванд шушта шушта духтаро мепӯшен. Марҳамат каседа дар кор удобни як замок дорад. Бозори Корвон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза 126 магазин. Ана ино боша турецкиян паплинакҳои турки халатҳои тобистона. Ино чанд пулан? 150 сомон. И глошая мана нигоҳ кунед чихо бисёран турецки оригинал. Марҳамат духтаро ин модел ҳози ягон ҷода нестай. Фақат ин магазинда шумо пайдо мекунед. Мана турки шушта шушта мепӯшен ҳечи намешава. Фасонакоша бинен охи чанд намудае. Мана марҳамат дар кортон боша Victoria's Secret биёен.
ана духтаро новинка омадай нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯча бори гуанҷоай мана якм сорт паплинакай барои хонапӯшакам мегиранд барои ина мисол бисёре барои обозӣ гирифтастияна беҳад хушрӯ мана 100 сомон духтаро шушта мепӯшен и ҳичи намешавад на обда медроя на рангш дигар мешава бори оригинали гуанҷо хитой якм сорт мана марамад иҷада чангли фасони дигар дора баъд кристиянкошам ҳаста вайш бовар кунед паплинш яна муд мулоимака яна муд хушрӯчай ина баъд бисёриё бо кристиянка мепурсиданд ку духтаро ина кристиянкаҳоям омадагай чангли фасон дора размеро бошад то чанда мешавад то 58 размер дуруст мегира бозори корвон тарафи пажарка ина биёен духтаро боракои новинка бисёр аиҷада тарафи пажарка сеюм дарвоза байни 3 ва 4 мешава ряди магазинои шишагӣ 126 магазин инчунин эглакош хушрӯа двойкачора бинен духтаро 50 сомон мана марамад бурукша бинен чӯқа хушрӯ духтагай ина ин модел ҳаст игл аст хулоса ина паплинакош ҳамаш паплинакои оригинал духчам духташ хушрӯай мана марҳамат гуфти гапо ки хеле ҳам авилёк задагай ҳама тарафа духтагай 50 сомон ҳамагӣ марҳамат духтаро омада наметонен нависен шуна доставкатон кунанд ина духтаро бори новинка қабул кардагиян ҳамқадар хушрӯчаяй ира бинен чангли фасони буркини омадагай купальникои маҳкамак бисёриё мепурсанд духтаро размерои калон майда ҳамаш омадагай нархошон бошад 250 сомонай марамад дар кортон боша ҳатман биёен аз наздик бинен лекин агар омада натонен духтаро гилора бинен чихел гилакои хушрӯ омадай омада натонен нависен шуна доставкатон мекунанд и шапочка дора брук дора анам хел туничка дора маҳкамак хушрӯ турецки якта мехарен тамошобино ба сайтона чанд сол мепӯшен мана марамад буркини купальники маҳкам 250 сомон бозори корвон тарафи пажарка байни 3 ва 4 дарвоза даян 126 магазини викторияи секрет духтаро барои маълумоти бештар рақамо ҳаст нависен дар авакак бурда мерасонандтона тамошобино боз ҳам новинка қабул карда нигоҳ кунед бовар кунед зурибат 4 та дорада ҳозир ман шумода нишон метам 4 та дора комплектшда буркиняй вайш медонен аҷоиб хушрӯ материалшам 300 сомон беҳад фасонакай 300 сомон 4 та чи дора купальники маҳкамаки фасон аҷоиба иқа хушрӯ будай бо материалаш 300 сомон духтаро турецкияй размеро ҳаст нависед чихенас иҷада тройкаям омадагай турки четвёркаям омадагай ҳар душам 300 сомонӣ духтаро 250 сомаям доранд буркини шумо нависен расмоша мепартоянд то на интихоб кунед ё ки биёен бозори корвон тарафи пажарка байни 3 ва 4 дарвоза 126 магазин ҳозир ман шумода нишон тим да духтаро як буракак магазиншона хитон биненда иҷада ҳамқа бисёрай чи купальник чи мисолина двойкои фасон комплектои хушрӯ пижамау пенюар хулас ҳамаш новинка ҳама ҳакаш буракои фасон аз 50 сомон сар меша иҷада пижама духтарако успед кунен тамом нашида харидорӣ кунен бовар кунед духтарако ҳами қадар амира тез харидастиян удаф навор доштем дарав тамом шид бисёриёда нарасида бо духтарако навистанд ки омад гап занен ина умумӣ карда навор карда нишон додастам марамад тренди инстаграм двойкачаи фасоне ки ҳозир мода шидагай чанд расветкаш ҳастай бо омадай марамад нархошон 200 сомона 200 сомон сиёҳ омадагай сери омадагай ина коричневи омадагай хулас расветкаи хушрӯ омадагай духтаро сифаташ сифати беҳтаринай марамад биёен ё ки нависен шуна доставкатон кунанд бозори корвон даянд хушрӯ будая дар ҳақиқат ҳам бозори корвон тарафи пажарка байни 3 ва 4 дарвоза 126 магазин духтаро нигоҳ кунед на танҳо и айдаиҷа балки ами чи тренде ки ҳастай чи топе ки ҳастай дар мағозаи виктория секрет пайдо мекунед як буракак бинен борошона бо як бор страничкаи чуна хабар бигирен ку уҷада бо якта ба якта ҳамаша виктория шоп якта ба якта ҳамаша бо мондагиян тамошо кунен интихоб кунен доставкатон мекунанд
медонам ки бисёриё анам хел кармияши пижама мекован марҳама духтаро оригиналуша ёфтагим тона нав омадай бори нав қабул кардагиян тройкая ина бинен туничка дора халат дора брук дора качестваш супер беҳад фасонакай аз ду тараф амхе тугма омадагиай материал аҷоиботай духтаро якта мегирен ба сайтонаи ҳичи намеша бурукшам бинен че материалш қа хушрӯ мулоимак Каролина, хайтон медонен ко Каролина чихе зурай. Хулоса и чанд смай? 150. Ва чихнас. 150 сомон. Духтаро бовар кне сифата як бурак аз наздик биен хитон. Ина қапен бинен да. 150 сомон ҳамашам хеле моделош. Ина расветкоша бинен ва глакош хушру буда. Духтаро нигоҳ кунен. Аҷоибот мана барои туҳфа мегирен тигр дӯст дорако тигршам бидай диден бо аз тигр чанд расветка ҳасте мана марамат бисёриё барои родом мепирсанд духтаро биёен ҳастай размеро тонкати ҳамаша меёбен бисёриё мегӯянд ки размери калон намеёбен ҳам майда ҳам калон тамоми намудаш ин нуқтаи савдода ҳастай бозори корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза 126 магазини Виктория Секрет духтаро урузнавор кардам бо бисёриё суроғара пирсидан духтаро нигоҳ кунен размерои калон тренди инстаграм бисёриё ам хеле бесшовниёра мепирсанд ина размерои калон омадагиай ҳама размер доре на ҳамаи размеро ҳастай майдашам ҳастай мақсад ки калонам камёфт ки ҳаст дариҷа меёбен ина сиёша бинем бо чихе хушрӯ се расветкаи фасон дора нархошон худаш аҷоибай материалаш духтаро ранг гелвияй ҳичи намешава нархошон боша медонен чанд сомон 150 сомон беҳад фасонакай нависен доставкатон кунанд и дига моделай иш бо камакак дигахе моделай нависен доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза 126 магазини Виктория Секрет баъд аз имаш мода бо медонен чӣ нишон метам духтаро анам хел ва якора такпушора бисёриё мепирсанд як бор биненда иҷода ҳамаи модело ҳамаи размеро ҳастай аз размери калон майда сар карда то размери ҷи ай ҳамак размери калоная ёфтанаш мушкилай леки ин магазинда ҳастай духтаро бо аям брендо ҳаст бовар кунен хушрӯо ва духтарако медонен ма шумода чӣ ёфтам ина двойкаи Каролинара хитон медонен чихе зурая двойкаша ёфтагим размерои калон то 7 XL бовар мекунен то 100 чанд килогара мешада то 120 килогар зана мешава марҳамат беҳад хушрӯвай иҷода глош бо беҳад бисёр омадагай нарх боша 150 сомон сифати беҳтаринай бори гуанҷу духтарои ҳичи намешава шута мепӯшен роҳатай материалш аҷоибот мулоимакай Каролина касе гирифтагай худаш медона чанглуш омадагай 150 сомон размерои калон инчунин майдошам ҳастай майдошон чандан ина нигоҳ кунен майдошам 150 сомонай майдош то размери чанд мешуда боша 80 килора то 80 килора майдаш мешава ана калонуш бошад то 120 килогара ҳастай духтаро Каролина мепирсанд ина Каролина ҳам майда ҳам калон тамоми моделу тамоми расветкош ҳастай мисол мо навор бисёри бад нашава гуфта мо якта дутаиша нишон додистем леки иҷада бовар кунен аз ҳар як модел медонед 10таи 15таи расветкаву гулай бозори корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза 126 магазини Виктория Секрет ана акция мана акция духтаро медонам ки интизор будади акцияра дидена духтаро чихе хушрӯ нархошон пижама 50 сомон 70 сомон ду модели хушрӯ дора 50 сомони 70 сомони каседа дар кораи метавонен инаи моделиш 70 сомон ай духтаро иам двойкаяй фасони бадан ина барои мисол больница бисёр мегиранд барои родом мегиранд марҳамат дар кортон боша барои хона пахтагӣ хушрӯ ҳам 50 сума ҳастай ҳам 70 сума тигр чанд сума шад эчихе хушрӯ аглакаш духтаро буркошкати фасони бад размеро боша медонен ай ҳами размери майда сар карда то 60 размер ҳастай марҳамат нархи арзон доставка доранд бозори корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза 126 магазини Виктория Секрет духтаро ина биёен аз наздик бо бинен буракои фасон буракои арзон иҷода бисёри бадай биёен бинен харидорӣ кунен